Ассалому алейкум ва кулли мардуме ки видеои маро тамошо мебародаро. Имрӯза навори мо 7 сар аю. 7 сар шишакан ё баран оли. Yo, çiyan, şişakan ya soğuk. Я солуғай. Çoğu şişakan naraş. Хай ҳархи да. Наран ятиш солуғ буни. Бародаро ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар. Номеро акара мемнун занг бизанӣ. Фарбез зуронеки. Нархушун чандия? Mehmet'in daha zavkı. 3200 гуфти я? Baba sen sadece mi saldın? 3200 бо савдо мешавам бедарак фарбиян. Фарбез зурон бародаро. Хай бо занг бизанӣ иншоалло. О, шапидаян дидӣ? Бо нарх навой хуб мекунам. Қушхӯрои фарби ин хирам. Ин сифеди солуғ айна. Барои киштан бародарона занг бизанӣ. Ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар. Мебари фақат мехирӣ, дар намехинӣ ки? Ака? Ho. Дар ҷуни ғанимат, а? Çoğu kendi gaysi muska gaşa.